Салом тамошобинон, имрӯз дар ифтор ман қурутоб тайёр кардам. Қурутобам беҳад ба мазза омад. бовар мекунед дар каса хӯрдан шуд, таваққа даже лесидан. Асбоби ин ҳамон рӯғани захира ки ман харида будам. Рӯғани захираш беҳад ширин, бад бушам приятный. Ранги пешина рӯғане ки мегирифтам, буш пони лахат мекард. Ҳар трезара мекушодам ки буш тезтарак бирояд. Не ки бо и хиёл мекунам нақстар бароям. Хучам гуфт ки як бор ира бинен, ира бигирем, попробовать кунен, чӣ хел нағзай. Тамошобинон, ҳазор раҳмати калон, миннатдорӣ худман мерасонам ба кулли мардуми мусулмон, ки табрик карден, гапҳои нек навистен. Бовар кунед, беҳад хурсанд шудам. Ифтормам комментариҳои хуб нависиянд, ки чӣ хел бигӯм, беҳад приятный шуд. Уже хиёл мекунам, ки дар гирда атрофам пури мардуми муъмину мусулмони худмонанд. То иқа вақта худмат тоқаву танҳо ҳис мекардам. Аввалаш худованд худаш ҳама вақт бандаша нигоҳ мекунад, ҳеҷ вақт тоқаву танҳо намемона. Бо ай рӯзе ки мисол қадри шумо гап мезанам, дар таги комментариҳои шумо дар ҷавоб медиҳам, беҳад хурсанд мешавам. ҳазор раҳмат барои суханҳои нектон. ҳазор раҳмат ки барои модарое ки дуо карданд дар ҳаққи духтарчаи ман. бениҳоят миннатдорам. худоҷон фарзандои шуморам дар пушту паноҳаш нигаҳ бидорад. Ayşe, işine ҷирғочи тоҷикӣ. Ина бинед чӣ хел ғавса. Oh. Simaya, kali Simaya. Belki cuşay, cuş.
ایشا اسبه اسبه بچم Таракойна. Крутови ма тайёр шид. Занҷабилақш қатӣ. Марҳамат биёен. Кадоми наздикӣ мадай серьёзно мегум биёен ифтор мехӯрем. Хай духтарои рамазонам қариб омад. Уже ирӯз 27-м. Где-то чанд рӯзи дигаш? 2 рӯз дигаш мондай. 3 рӯз дига. Рамазонам рафт. И десерта Людмила. Говорят, что он со вкусом клубники. Ну, вкусно, по-моему. По-моему, нет. Да, вкусно. Я еще не упал. Можно положить уже?